салом, як хабар. Рӯзҳои 24 ва 25 май дар Тоҷикистон боридани борон ва ба амал омадани раъду барқ дар назар аст. Ба иттилои обу ҳавои шиносон, дар ин рӯзҳо ва шаби 26 май дар вилояти Хатлон борон меборад ва раъду барқ ба амал меояд. Дар вилояти Суғ низ боришот ва дар ноҳияҳои Доманакӯҳ ва Кӯҳӣ боридани жола пешгӯӣ гардидааст. дар ин рӯзҳо дар як қатор ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ боришоти борон шиддат мегирад ва рӯзи 26 май жола меборад. дар қаламрави вилояти Бадахшон рӯзҳои 24 ва 25 май борон меборад ва шабона дар баландии зиёда аз 3000 метр боридани барф пешгӯӣ шудааст. дар ин робита Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аз сокинон даъват кардааст ки эҳтиёткор бошанд, зеро боришоти пуршиддат метавонад ба селфароӣ ва сангрезӣ боис бигардад. дар сурати рух додани ягон ҳолати фавқулодда ё ҳодисаи нохуш, шаҳрвандон метавонанд бо рақами кӯтоҳии 112